اولین مقصد ما فیلم خوب برآمدن است. هر چی که در خارج میکنن ما میتوانیم. проект бениҳоят калона ягон кас ғайрат ҳам намекард мақсад ира бигира چقدر پول لازم شود همه باوری داریم پهلوان میسن. همه بسیار آدما میگن که رولی سامانی رو خودت بازی میکنی. меброи ди беақлӣ мекунӣ ди сухани нито мегӯй рез ки мепара видеота рез ки ҳама мешносад قریب که همه بلاگرها بدم میبینن. кинои сомонӣ сар мешава аввалш дакайлевад да пеши мошинош اطرافی اگر که باز بلاگرای خیریه رود راستی به یگان تی از آنها من اعتقاد ندارم. арзишҳои зани тоҷика бояд нест кунанд зани тоҷика ҳамчун зани аврупоӣ. در تاجیکستان یک گروهی هستند که اینها بلاگرها مشهور هستند، ژورنالیستان هستند، صنعتکار هستند، نفرای فعال جامعه اینها دسته هستند. قسمی از اینها معاش میگیرد از خارجه، اما اینها یک وظیفه دارند. دخترای ما رو چیکار کنن؟ بیراها در شکلی بد نه، یعنی در هر سمت. دخترای ما میخورده که تصور میکنه که زندگی فقط همین از کیف است و دیگر ثروت. و اینها نمیدونن که اینها از زیر چندین دست ها میگذرن. اینها نمیدونن که اینها با چه دشواری ها صاحب همون اوجینه که در شب میشود. دو روز میبرد پگو میبینه یک نمرکه قیمت در تگ پوش است. کدامید میفورد که بچت همون رنگی دگونت زن بگیره. هم دگونه اخت میفورد بچت پگا بگیره. ایتی چی نسیاد میکنی دیدیم در فلان جا. салому алейкум бародаро. Шумо медонед ки дигар дар покитобшон барои таргамат кардан шумо умуман хитона гам наметиҳед. Айтани шумо ҳама ин кора искусственный интеллект иҷро мекунад ва шумо бошад дам мегиред. Барои чи искусственный интеллект ёдам да созай. Сурати корш тезай, зелкора сари вақт иҷро мекунад ва ай ҳама муҳимаш эмоция надора ва азарда намерава. Баъзе якҷоя тарзи зелка кардана бо ёрии искусственный интеллект мебинем. Нигоҳ кунед. Мо чӣ кор мекунем? Мо фақат суммона интихоб мекунем. Инама $50 интихоб кардем. و تمام направление شوا وقتچه خودش انتخاب میکنه. در اینجا کلوبکای ای آی تریدینگ هسته در بالای همه جخم موضوع ست از دلکا میکنم ست برتا بلوش میچخم و در اینجا خیلی که ده ست از دلکا شدک و وقتچه و направление ش خودش انتخاب کرده پلوس 288 بارداره چه خیلی که دیم در 15 سکوند وای علاقه زلکه را خودش کشود محکم کدک و این هم قدر کار. این رزولتات هایی که دیدستین همش با یوری اسکوستین انتلیکتن و این فونکسیا را ما نو کار کردستیم و ما شما دو توصیه میتونم که حتما ای اپتیختون هم استفاده بره. سلکه پاکت آپشن در زیر ویدیو موندگی بدروی رجیستراسیا کنید وقتی رجیستراسیا پروموکد اپلود 100 استفاده برین و 100% یکم دیپازیتون بونوسون میتیا. مرحمت. تو چی فکر داری؟ ассалому алайкум бародаро тамошобинои канали Авлод медиа ва тамошобинои подкасти мо. имрӯз дар меҳмонии мо як шахсияте ки ана ма худам лично мехостум даъват кунамаш. як шахсияте ки мехостум ана беруни камера мо фақат суҳбат мекунем ва ма як чиним чи меомӯзум. вақте ки худат ягон каса ай худат ягон масъалада болотар ҳисоб мекунӣ ма хиёл мекунам ки и нишонаи зури хитам нишон мета ва нишонаи оне аст ки ай худат зуртарам признават мекунӣ. акаи Диловар Сафаров хуш омадин ака бар барномаи мо ва як шахсияте ки аксарияти ҳолатда дар барномаи мо моро мегӯянд ки шумо бисёр гапӣ мекунед. як шахсияте ки мумкин ана ба факт далел солу мисол дина дар сторисам гуфтам мумкин имрӯз ба саволои мо пурра ҷавоб метиҳанд ва барномаи хеле бигем чӣ мегзара ҳам фароғатӣ ҳам бигем ҳам фарҳангӣ ҳам бигем ҳам ҳама тарафа. хуш омадӣ акаҷон. салому алейкум. ташаккур. дуруд ба шумо ва ба тамошобинони шумо ки беҳтарин неъмат вақт аст. вақт тилло аст, аммо бо тилло вақтро харида намешавад. ҳатто як сонияро ки вақти худро сарфа мекунанд рӯ ба мо меоранд ва барномаро тамошо мекунанд. ба ҳаматон салому алейкум. саломат бошӣ акаҷон. ана акаи Диловар ана вақте ки мози Диловар Сафаров мегем пеши рӯмон кинои сомонӣ меояд. пеши рӯмон ана фақат мавзӯи кинои сомонӣ, мавзӯи акаи Диловар, мавзӯи муҳорибаи акаи Диловар, мавзӯи киштии акаи Диловар. вақте ки мо пештар тамошо мекардем ана любой кас рӯзи ҷумъа мешид ё ки ягон чӣ мешид ҳама вақт видеои акаи Диловар ягон видеое ки акаи Диловар мекард ҳама дар сторисаш ҳамчун табрикот ҳамчун чи дигар акаи Диловар ҳозир боша фақат дар бораи кино. ва аввалин дараҷа ба чӣ хотир ман кино гуфтаистам барое ки ҳама вақте ман савол гузоштам ҳама дар бораи кинои акаи Диловар чӣ шид кай меброяд ҳамон кино ва дар кадом сатҳ қарор дорад ака. бале
саволе аст ки аллакай аз ҷавобтӣ барои мо ҳамчун як вай шудааст. мо борҳо гуфтем ки мардуми мо аслан каме бетоқат ҳастанд, чун баъзан филмҳоро ки тамошо мекунанд ҳафта ба ҳафта мебароянд ё баъдан мисолҳо меоранд филмҳои туркиву дигар. филми мо камакак дигар аст. бинед мо чандин борҳо гуфтем намехоҳем касеро таъна кунем ё ки поён кунем. баъзан филмҳое ки онҳо мегӯянд бинед дар як биёбон ҳастанд 4-5 хайма мегиранд, аз ҳамин қирғизистон мегиранд, $2000 аст ҳатто ошкоро гап занем. мегиранд дар он ҷо мегузоранд 4-5 актёр дигар тамом. аммо мо дар бораи замони филмсабт дорем ки он ҷо ҳама мо қасрнишин будем. мо фарҳанг ҳатто бисёр чизое ҳаст ки намешавад ина ба осонӣ фаҳмонид. ҳозир бештари мардум гумон мекунанд ки кино сар шудааст, ҳамон порчаҳое ки мебинанд. кино сар нашудааст. агар кино сар шавад дар 1 сол ба сар мешавад. 1 сол ба сар мешавад. худо хоҳад. аммо аз ҳама душвор омодагӣ аст. мо омодагӣ дорем ки мардум ҳамин чизҳоро омехта мекунанд. ҳоло шурӯъ шудагӣ нест, мақсад сар кардагӣ нест. Гара фақат тайёрӣ бас ҳар як деталь ва оиди кино гуфтесен ма саюз тоҷик филм буд чӣ мегуфтанд мо намедонам тоҷик филми пештара ҳозир тоҷик филм нева ҳозир ҳаме кинои ма тамошо мекунам ака аксарияташ ана мегум дар ҷои дидагием ҳами киноро ин хел ма баҷо намекунам. ман худмам ягон мотиви ягон репа мекунам американска мехонам, леки дар кино вақте як сюжети обши калона мегирӣ копия мекунӣ ставид мекунӣ бо ҳава як каҷала оиди ҳами киное ки ҳозир хитон дар боло гуфтем ки ҳар ҳафта як кино мебурад. ҳами ҳар ҳафта шумо ба тайёр гуфтен ман медонам чӣ хеле кино сабт мекунанд ба фикри ма камерошона мегиранд мераванд хай ягон ҷо ёфтем ягон кадр мегирем импровизатсия мекунанд. ҳоё ҳамвора кино гуфтан мешавад ё ки ё киноанд ё саҳначанд? аслан дар мардуми мо чунин аст ки як каса чӣ хатогиша гӯӣ чӣ як шапотиш занӣ. ин ҳарду баробар аст. ва ба хотири оне ки ҳарчӣ мегӯем нагӯянд ки ту кӣ ҳастӣ. гоҳо мешунавем ки ҳар кас кори худаша кунад дигар. худоро шукр қариб ки дар 3 лоиҳаи ҷаҳонӣ мо иштирок кардем. дохили ҳамон хӯрокпазӣ будем гӯем сода карда фаҳмонем ва медонем хуб омӯхтем ки чӣ гуна бояд гиранд чӣ кор кунанд. филмҳо ду нав мешаванд. филмҳое ки инҳо навор мегиранд аксар ба хотири пасзанишон намегӯянд, аммо ҳар он чи аён аст ҳоҷат ба баён нест, ё ба хотири таблиғи озмун аст, ҳамон конкурсҳое ки мекунанд мардумро бисёр ҷалб кардан, ё ба хотири маблағ, чӣ ки чизи соддаву оддӣ зуд ваӣ мешавад, машҳуртар мешавад. ҳатто баъдан нафарон бисёр хурсанд мешаванд, мегӯянд ки бибинед ки чӣ қадар тамошобин ё чӣ қадар вай аст. тамошо муҳим нест, шумораи тамошо муҳим нест, сифат муҳим аст ки ва дар як чиз дигар мардум бисёр омехта мекунанд. мегӯянд фалони ин қадар вай гирифт, тамошобин гирифт ё фалониро. мардума шинохтан дигар аст, эҳтиром дигар аст. 100%. мо бисёр мардума мешиносем, машҳур ҳастанд, аммо нафрат ба дидан нафрат дорем ё ки дигар ин чиза мардум гоҳо вай мекунанд. хай корашон хуб аст. аслан агар ки сода карда дуздӣ гӯем, ин дағалтар аст, аммо фаҳмотар аст. бисёр истифода мебаранд, оҳанг ба оҳанг шабеҳ дорад, яъне монандӣ дорад, филм ба филм, ин ба ин, вай ба вай. боре 2 ҳафта пеш дар як ҷо будам, аслан ман эътибор намедодам, лекин дар нафси ман расид. дар нафси ман ба кадом асос ки мо кӯшиш мекунем ки як чизеро зинда кунем, кӯшиш мекунем ки як сари мардума бардорем, кӯшиш мекунем ки дар ҳамин филмомо як ҳувияи миллӣ бардошта шавад. як ҷо мероем 2 кадр мемонем, мегӯем тоҷико ина дизидед, ҳар чӣ ки мебурояд ҳамин чиро медузанд. дуздиам 2 нав дорад. гоҳо мо ина омехта накунем. филмҳо ва ё вай аст, дар баъзан суханҳо дуздӣ ин ҳисоб намешавад. мисол баъдан чизҳои тарбиявӣ, тарбия дар ҳама ҷо як аст. мисол модаратро эҳтиром кун гӯя як нафари дигар, ҳамун тарбия. чун агар ман ҳам гӯям намешавад гӯем ки охир ман сухани вая дузидам. бештар моро ҳам дар ин самт мегӯям. охир мегӯем ки чӣ аз ин дуздӣ аст ки вақте ки ҳамун сухана фалонӣ зад, фалонӣ зад, фалонӣ зад, ҳамаи мо аз як манба мегирем. ҳар кас вазифа барои мардум расонидан аст. ин алоҳида аст. хай дар корҳошон барор мехоҳем то ки
чур муваффақ шаванд. ман ростӣ гуфтам ку ман ҳатто тамошо накардам ки ма бахдо акамат ма вообще ма кинои ямвора ку ма умуман тизер ша даже тамошо намекунам ака. ма барои ки ҳами баъзан ҳолат мешава ҳам хел хелда мешава ки кинора дидести уже дальши сценарияша медони ку чӣ гап мешава. ана мебини бача мерава хона очай дихта қати очай дихта бояй и бача дана метиян и бача заслужит мекуна мерава и дихтара ба як бачаи бои дигара доданиям баъд сценария киношон и мерава ғалаба мекуна у бачаи боя и очай да доказат мекуна охири кинода тир мехӯрад қариби мурданда ки хай ба зиндаимона ба мегиранд метиян. як чизи дигарам ҳаст ки гоҳо аз сабаби чаро гуфтам ман тамошо накардам ҳамаш қариб ҳам як актёрҳо бозӣ мекунад ҳатто одам омехта мешавад намедони ки кадомаш кадом филм аст кадомаш чӣ ҳаст. хай биёд ин мавзӯра хубаш маҳкам кунем атрофи дигар чиз суҳбат кунем. нигоҳ кунед ҳозираш ба лоиҳаи мо мақсади мо аввал дар пеш аст. аввалин мақсади мо филм хуб баромадан аст. акнун шумо тасаввур кунед мо тамоми кӯшишҳоро мекунем яъне ин маънои онро дорад ки мо ҳатто ҳол бисёр одамо мегӯянд ки роли сомониро худат бозӣ мекунӣ ва на охир ё мегӯянд режиссёраш худат не мардум саросема нашавед. мо ҳаминҷода омаданӣ будем уже хеле саволои мо дар пешакӣ ҷавоб додиса не хай маврид омад ки то ки ваӣ шавем. аз ин сабаб мо то ҳад имкон кӯшиш мекунем ки профессионалҳоро ҷалб кунем то ки филм чӣ шавад хуб барояд хуб муаррифӣ шавад барои мардум. ҳозир ҳечи гуфта наметавонем аз бас ки ҳамин моҳ то охир сценарий мо бояд омода шавад баъдан кори галабалӣ шурӯъ мешавад. баъд чӣ хеле медонам агар кино шава айрӯи тасаввуроти ман ранги мумкин масофкош ҷои ҷангиш мисли кинои троя ана гладиатор дигаву дигаш ана ягон ай мардуми хидмон ай ягон кас кастинги иштирок мекунад ё ки ягон одамеро мебинен дар бисёри актёрро ахир актёрро мебинад ягон режиссёр ягон роликша мега ҳами дар як нақш дар корай. мисол шумо ай рӯи кастинг ай рӯи ҳами чиам актёр мегирен ё ки бале як чиро эътибор додагием ки мардуми мо камтар саросема ҳастанд. бештари ҳамин актёрҳо ё ҳунармандое ҳастанд аслан дар шакли кул гирем намедонам ки дар куҷо дар мо дар хуни мо пайдо шудааст ки муваффақияти ягон касро чашми дидан надорем. намедонам аз чӣ сабаб аст. хай ин як алоҳида мавзӯъ. акнун бармегардем бисёри актёрҳои мо ҳунармандои театр ҳунармандои синамо филм ва ғайраҳое ки алоқамандӣ ҳастанд аз ман хафа ҳастанд аз паси ман ҳар чӣ мегӯянд. ҳатто оддитарин чизе ки дар як ҷо мегӯянд ки ҳар кас кори худиша кунад. мисол нафарое ки ҳозир ман агар нишон диҳам ҳафтаҳош хати моро вай донанд ки моро дар кино гир гуфта. мисол инҳо бидонанд ки саросема нашаванд. мо ҳоло кастинг мукаммал нагузаронем. ман фақат дар як сурат кастинг гузарондем. барои мо махсус як даста лозим буд як отряд мегӯянд як қувваи ҷангие ки онҳо ҳама аз ду боло ҳастанд. махсус як чаро гирифтем ва чиё ин бо як мавзӯи алоҳида аст. фақат ҷанговар омода карда истодам. актёрҳо бошад ами коғаза медиҳед пас аз як ҳафта омода мешаванд тайёр мешаванд. инҳо саросема шуда пеш аз вай почак дароз кардан ва ростӣ гоҳ бисёр мешунавем диламона меранҷонанд ки ҳанӯз ман медонам онҳо дар филм ҳастанд мо ҳеҷ касро намебинем. чаро ки мо се шоҳ дорем се дарбор дорем се шаҳри бузург месозем. якум самарқанд дуввум бухоро севум бошад хоросон. ака месозен увора мо намешава самарқанда сёмка кардава. не ин самарқанду бухорое ки ҳозира мебинед баъд аз тангу тупанги шӯравӣ ва дигар чизе аз он давра боқӣ намондааст. ба ҷуз як порчае аз масштаби калони бада не ин муаммо нест. мо ина дар чин омӯхта омадем махсус омӯхта омадем ин тарзи шаҳрсозира чӣ гуна аст чӣ бояд карду. қисманаш ҳамчун макет мешавад қисми дигараш бошад графикӣ мешавад. чинда гуфтен ака ана дар группа будем дар инстаграмтон дидам дар хитой дар кадом киное будин ака агар
махфӣ набошад. Чӣ кино буд? Чӣ проект? филми Сухарг буд. ба хотири фаҳмиданатон Сухарг нафаро бисёр филмҳои ҷаҳонӣ дорад. Накама тамом ҳамин Ҷеки Чану, Ҷет Ливу, Ван Даму, хулас бисёр машҳур аст. Ҳамин интернет зананд мебуранд. ӯ филми Чингизхона сабт карданӣ шуданд. ва қисса кӯтоҳ ва муфассал нафаҳмонам. ҳамин хел шуд ки дар он нақш худоро шукр бекастинг, чунки филмҳои ҷаҳонӣ, филмҳое ки голливудӣ мешавад, онҳо кастинг мешавад чӣ? Чому бекастинг яклухта рафта дар филм бозӣ кардем. Яъне ки бе ягон рой вақте ки аксу маҳоратҳоро фиристондем, бешубҳа қабул карданд ва дар он филм нақши Хоразмшоҳро бозӣ карданд. Муҳаммад Хоразмшоҳро бозӣ кардам ки ҳамин озин нигоҳ кунед, ҳамин ҳам сабаб аст ки бисёри одамон мегӯянд ки филм баромадааст ки ё сабт доранд ки филмҳоро бо филмҳо омехта мекунанд. яъне ки ғайр аз филми Сомоние ки мо нақша дорем, мо ҳамчун актёри ҷаҳонӣ дар чанд филмҳо даъват ҳастем ва бозӣ дорем. яъне ки ҳамаш аксар қариб бурун аз кишвар ҳастанд ва қариб ки ҳамаш нақши шоҳ ҳастанд, шоҳҳои Форсу ҳамин тавр аст. ин филмҳо чаро намебароянд? боз бармегардем ҳамчун филми мо. мисоли оддӣ нигоҳ кунед ки 2 сол пеш мо бо ҳамроҳии Netflix, медонед ширкати Netflix ҷаҳонӣ аст ки дар як филми бақувват ҳамкорӣ кардем ва дар он ҷо ман таҷриба мегирифтам. ҳамон замон филм ҷанбаст шуда буд, ҳанӯз филм набаромадааст. ин қадар худам интизор ҳастам ки кай мебарояд то бубинам, ҳанӯз филм набаромадааст. чун филмҳои таърихӣ бисёр душвор ҳастанд. ҳатто оддитарин чизе ки намедонам ин ками камаш 5 солу 6 сол мебаранд, филмҳое ки як қисмӣ ҳастанд, на он сериалҳое ки барои телевизионҳо ва баъдан чизҳо мебароянд. мисол кинои яклух мисли ҳамид чӣ хеле гуфтам Троя ва дигар. бале. баъд як чизи дигар, мардуми мо ҳамин мо ҳар коре кардаем, ҳар коре карда истодаем, яъне кардем ва карда истодаем, ҳамаш бори аввал аст. масалан дар мо ягон мутахассиси киштӣ набуд. киштии мо 25 метр аст. барои фаҳмидан қариби як ҳамин доме ки шумо ваи доред 30 метр аст. 25-300 одам, мисол чизҳоро мо аз сифр сар карда баромадем. ё чизҳое буд ки мо касе набуд ки равем гӯем ки бародар ё вай барои мо фаҳмон чӣ гуна аст. ҳама кори мо, чун аллакай аз он устодо хафа нашаванд, нақшаҳо ва кадрҳои шӯравӣ ки буданд дигар шуд. ҳозир тамошобин дигар шуд, филмсозӣ дигар шуд, реалистични мефарод бисёр чизҳо дигар шудагиянд ки вай ҳастанд. ана ҳамин чиза мардуми мо бояд дарк кунанд ки мо садҳо километр як кӯчаро меравем, сарамон мезанад, бо дубора бармегирем, меравем аз сабабе ки намедонистем ва тамоми чиро мо омӯхта. ҳозир ҳамин ҳафтае ки масалан мо оиди чӣ кор кардем, нақшаи ман фақат як моҳ барои асп, чӣ гуна асп савор шудан, чӣ гуна аз асп фаромадан, чӣ гуна аз асп афтидан, чӣ гуна аспа афтондан, куллан алоқ ман хориҷӣ мерам моҳош истода онҷо. ман ҳозир агар ки нишон чандин видеоро дидагим вай филмои Ҷек Чана тамошо мекардем, баъд аз филмҳо мегӯянд ки дар филм вай шуда, ҳоли филм сар нашуда, тамоми ҷои мо ҳамин шабам дар ҳамин душанбе будем, машқи табарӣ карда будем ки ябо бибинем ки чӣ гуна мешавад. чизое ҳаст ки ҳар рӯз як ҷомо маиб мо ҳамаша меомӯзонем. мо рафта хориҷаҳо моҳош меистем, меомӯзонем ва мебиёем ҳамин чиро барои худамон вай мекунем. пас аз ин филми Сомонӣ бовар дорем, худо то он рӯза расонад мо ки як мактаби бузург мешавад, як мактаби замонавӣ бузург мешавад ки бисёр чиҳоро ҳар чӣ ки дар хориҷ мекунанд мо метавонем. ва муҳим ин аст ки дар мо умуман тарс нест. ҳар кора мо 1000% гаптон ака. бигзор ки ҳам ман мишленияш ака ана падход ба корш ҳамам хеле боша ака. мисол на танҳо дар кино сарояндааш, ҳаҷв нигорш ҳама агарам хеле падход кунад ака, медонем мо уровень мебарем. агарам ин ақшоиш мошава мумкин бош мо Голливуд да мебинем ака. нек ба моро фаромӯш накард. неки ин чиз муаммо нест. ҳамчун актёр имрӯз чандин даъватҳо дорем. ҳатто ба хотире ки филми худамон қафо намонад, якчанд филма рад кардем, медонам мардум. ва ҳатто даъватӣ дар Испания ҳам ҳастем, ҳозир тамрин дорем ва ин дорем. ман кӯшиш дорам ки аввал кори худамон пеш равад. ҳар куҷое рафтам барои пулаш намеравам, гарчанди пули хуб аст ё обрӯш не.
фақат ба хотири чи таҷриба, агар донам ки дар он ман таҷриба мегирам ба худам чизе, ҳамун меравам. Ака ҳамин проект чӣ хеле ман медонам вақте ҳамин масштаба мегӯй барои фаҳмидантон барои як кино мисол намедонам як актёре ки агар ҳамин масштаб бозӣ кунад ками кам мумкин бия бигӯяд ки 20 ёки минимум $20 миллион мада битин. И проект бениҳоят калона ягон кас ғайрат ҳам намекард. Мақсад ира бигира шуморо чӣ сари ҳам меоварда ка ҳамон пули вазмин доштен ёки чӣ ёки идея ёки ба чӣ хотира ка? Аслан мегӯм ку ё барои ин корҳо девона бояд шуд. ҳамин савола ман гуфтам ҳатман метиҳам чӣ хел вақте ин масштаба гап мезанӣ бояд минимум мултимиллионер бошӣ. вақти худат да мақсад агар худат карда небошӣ ки дар нигоҳ кунед. пеш аз ҳама мо бисёр боварӣ ба кори худ доштем. мо умуман такя ба пулу барои пул медонам пул заруртар аст, аммо мақсади асосиро мо пул нагузоштем, мо корро гузоштем. барои ҳамаи коро пули калон дар дуруст. дар аввали қисми барнома гуфтем ки муҳим дохил мешавад. мо тарс надоштем. мо медонем моро девона гуфтанд. мо медонем мо умуман фикре накардем ки дар ним монем ё интур нест. устод мегуфт зан ё ҳомила мешавад ё намешавад, камакакаш нест. мо кора пеша гирифтем ва бовар дорем ҳамин атрофе ки ҳастанд. муҳим агар мо кора хуб нишон диҳем, пул муҳим нест, пул ёфт мешавад. чӣ қадар пул лозим шавад ва медонем дида истодем ҳувияи мардума дида истодем соҳибкороро ҳама боварӣ дорем паҳлӯмон мисланд ҳама. фақат муҳим мо чӣ кор кунем онҳоро боваришонро ба даст дорем. конечно ҳамин хелам навиштан ки киноро гуфт ва фикрам накард чӣ хеле чӣ намешавад чӣ намекардаш по-любому мо акма медонистм суми калон дар албат сума гирифт албат хел карду и ака и гапи мардум тамомшавӣ надорад. оиди ҳамин кино камтар гап мезанем баъд ака мегзарем худат блогинг сар карди яка ана дата ма қадияташ шиносам дата ҳаму актёро ҳаму лашкарое ки ҷамъ кардагиян ду одама либоси ҳарбӣ будана пӯшондена шаҳр бароварден ака ба чӣ мақсад? ростӣ агар ки хуб мешуд ба ҳамин савол ҳар касе видеоро агар тамошо карда бошад комментария дароз хонад худаш мефаҳмад. баъзан чизо ман садҳо гӯям ҳазор сухан ҷо як натиҷаро намегирад. ӯ ҳувияи мардума бинед, ӯ хурсандии мардума бинед. ҳувия медонед чӣ аст? ба тамошош бисёр мардуме ки дух мегӯяд, дух мегирифт, ва хурсанд мешуд, ҳувияи мардума баланд мекард. ва мо инхе паҳлавонҳо 15-20 дорем. мо метавонем ки биёрем дар идҳо дар дохили шаҳр сар диҳем то ки мардум ё ки ягон меҳмон биёяд дар чӣ кунанда ёки биёянд дар аэропорт ёки биёстанд агар присайд ка истодаган қабулшон кунанд добро пожалуйте велкамшон биган ё хуш омадед бар Тоҷикистон биган. хуб акай диловар ана оиди блогинг ман медонам ки худат бениҳоят барои блогеро ранги як тағоид дорма места бароям номуси авлод бениҳоят иша ҷамъ мекунад уша ҷамъ мекунад ки ҳамаам тағоима шум мебина шум нева ама мега бо ҳам меомад бо мега румол пӯш бо мега ки бача шер аз ёд ки бо мега ман хита медонам ки масъалаи блогингда бениҳоят переживад ма худат дар ассотсиатсияи блогероем ва мо шоҳиди як видеое мешавем дар боло қайд кардӣ гуфтӣ ки неважно тра чанд кас мешиносанд важно тра чихелӣ мешиносанд ҳозир ҳами меброи ду беақлӣ мекунӣ ду сухани нито мегӯй резки мепара видеота резки ҳама мешиносад фактра чӣ хеле мешиносанд как як беақл як бефаросат мешиносанд ё как як одаме ки мебинанда дар раҳу рӯ мегӯянд о фалониро дидем факташ ҳамиай ана мо блогеро дорем ана дар бораи панду насиҳат блогер дорем дар бораи ана намедонам мошина дар бораи гив конкурс дар бораи кино гуфтем дар бораи конкурсай дар бораи блогерои хайрхоҳ хайр мекунанд ис ус мекунанд па пунктам ака дар бораи блогерои
дар бораи блогерои панд насиҳат мекардагӣ, дар бораи бачхепа, дар бораи одамое ки хайрхоҳанд. Ман лично ина мисол бисёрам блогеро ки хайрхоҳанд, аксари вақт ман мебинамшон ёки видеошона, роликошона. Ман у қадар чӣ надорум да, избегат мекунам да, мисол боварӣ надорум. Мисол да барои ман. То надонам нашносумаш ёки намедонам да далиши хай мегӯям ҳо ва фикри акаи диловар блогинг дар кадом сатҳ қарор дорад. Ами кӯтоҳ не ки мухтасар ака ҳар як кадомаш не ки ака бояд бугӯӣ да намешавад ша пропускат кунӣ ака. баъдан назди мо меоранд мегӯянд ки мехоҳам бачама назди ту монам ки касби блогериро омӯзад, блогер шавад. бештари мардум блогериро ҳамчун касб медонанд. аммо фаромӯш накунанд ки блог нафаре ки як блог дорад, як блоги худашро дорад, раққоса метавонад блогер шавад, санъаткорам метавонад, ҳатто як ишора қатъиам, яъне ҳар кас самти худаш қатъи як блог дорад. ин як бозор аст, бозор гуфтам, ин як телевизиони шахсӣ аст ки ӯ ҳар чӣ ки пешниҳод мекунад мардум қабул мекунад. дар ин бобат бисёр боэҳтиёт бошанд. аввал хусусан ҳамон падилитсие ки гуфтед, чаро видеои фач тамошобин зиёд мегирад, ин ба ҳама ошкоро аст. ҳеҷ кас намехоҳад худашро тағйир диҳад. вақте ки ҳар сухана мешунавад, инсон чӣ кор кунад? Бояд дар болои худаш кор кунад, бояд тағйир намехоҳад. аммо наворҳое ки ҳаст, ами як ханда, як вайқатӣ чӣ кор мекунад? вақти инҳо дар вақти сарфа кардаашон, вақте ки тамошобинон меравад сар, нафарои кардан не, инҳо ҷавоб мегӯянд. дуввум, ҳар нафаре ки видеоҳои фаче ки моро аз фарҳангу маданияту ҳатто вақти моро беҳуда мегирад, ин мардум ҳам ҷавоб метиҳанд. инҳо фикр накунанд ки инҳо ҷавобгар нестанд, падилитсия мекунанду историас мекунанд то ки дигарҳо ҳарчи бештар бинанд. дар ҳамаи он ҷавоб метиҳанд. ҳамин тариқ аст баръаксаш. агар кори хубе кунанд беҳтар мешавад. атрофи блогерҳо рости бале бисёр дилам месӯзад ва медонам ки қариб ки ҳамаи блогерҳо бадам мебинанд. аз сабаби чӣ? аз сабабе ки ман сахтшон мегӯям. фақат сабабаш ҳамин аст. ва ман борҳо гуфтам ва ҳамин ҷо ҳам мегӯям, худо шоҳид аст, ман ҳамаша дӯст медорам. дӯст табарвор, душман шакарвор. ва имрӯз суханони ман туро дард кунад, фардо суханони ман туро мард кунад. ман мехоҳам ислоҳ шавам. ман мехоҳам баъдан чизҳое кунанд ки мардум аз он чизе бигиранд. ханда зарур аст, бале, мо нагуфтем, аммо бо меъёр. ё фалон хуб аст, ин хуб аст, аммо баъдан бо тариқи ханда бисёр чиҳоро таблиғ мекунанд ки вай моро аз бисёр чи дур мекунад. дуввум, дар ҳамин ҷо хонумзанҳое ки тамошо мекунанд муроҷиат карда мегӯям, занҳо бисёр боэҳтиёт бошед, бисёр боэҳтиёт бошед. дар Тоҷикистон як гурӯҳе ҳастанд ки инҳо блогерҳо машҳур ҳастанд, блогерҳо ҳастанд, журналистон ҳастанд, санъаткор ҳастанд, нафарои фаъоли ҷомеаанд. инҳо даста ҳастанд. қисме аз инҳо маош мегирад аз хориҷа, қисмеш намедонад, қисми дигар дар ҳамин гурӯҳ ҳамроҳ мешаванд. аммо инҳо як вазифа доранд. духтарои моро чӣ кор кунанд? бероҳа дар шакли бад не, яъне дар ҳар самт духтари набояд пасуда оянда барои фарзанду насль инҳо як бисёр зарар меорад. бисёр ба эҳтиёт бошанд. нагӯянд агар пагоҳ моро пурсанд, мо мегӯем мо гуфтем, чӣ вазифадор ҳастем, мо гуфтем, мо метавонем муфассал бо ягон барномаи дигар кунем. дуввум, атрофи агар ки боз блогерои хайрия равад, ман қариб ки ба аксарият кор кардам ва доимо ҳар куҷо пул ҷамъкунӣ аст, мо кӯшиш мекунем аз он ҷо дур кунем, чун 10 кас пул тиҳад 10 фикр дорад. ин як қисм. дуюм қисм, рости ба ягонте аз онҳо ман эътиқод надорам. ба ҳамаш медонам. аввал ин ки гумони бад ҳаром аст. худо ниятошона пок кунад. лекин аксараша дидаем ки баъзеш хиёнат намекунад, дуруст пул намегирад, аммо ба хотири шӯҳрат мекунад. баъзеш ин кор аммо ба хотири чизе. ман баъдан ҳамкорӣ мекардам, ман дар ҳайрат мемондам ки ҳар чизе ки мардум дар телевизион мебинад, маро берун накунад, бигзор манам ворид кунанд. чунки ин нафс аст. ҳар чиро ки дар телевизион мебинанд, зудбовар нашаванд. баъзан нафароро мебинад, вай фаришта аст, вай дӯстон, бисёр чизо ҳаст ки намешавад гуфтан барои ҳамон ҳазор. агар любой кас, ягон кас
просто так я он кор намекунад дами давр замон хусусан одамое ки чунан дӯст медоранд блогеранд. як қисса аст. як замон инсон нафхудашро маъюб нишон медиҳад. ҳамин чулуғ як асб савор мебиёяд, бисёр дилаш месӯзад ва мегӯяд ки мехоҳам туро ба манзил барам, мегӯяд баромада наметавонам. аз асб поён мешавад, ҳамон маъюбро болои асб мекунад ва аспро гирифта мегурезад. ҳамин қадар хоҳиш мекунад ки ист меистад. чӣ гуфтан? мегӯяд ҳамин ҳолате шуд, илтимос барои касе нагӯй. гуфт ки чаро? гуфт то ки ҳамин кори нек ҳамин сабаб шаваду дигаро ба дигароро нагиранд. чӣ бинанд? агар асб саворо дигар ниёзмандои ҳақиқиро нагиранд ва ҳамин чиро хайркунҳо фаромӯш накунанд ки обрӯи дигароро нарезонанд, ки аз бас ки мардум дигар эътиқод надоранд, намедонад куҷо хайр кунад, намедонад чӣ гуна. намекунанд дига ака, намекунанд дига. Мега ки дурӯға гуфтӣ. Морам чандин коро кардем, ака гирифтем, бурдем. Мо намедонистем иззатавош, мо маълумот, навози маълумот ки дорем, мо дига ҳамин чиза даст намезанем. Я бор ки кардем, я коро, я тӯҳмато, я чизо мумкан давраи хайпи, давраи мо нав, чӣ хел вақти одам нав популяр меша, мо орзу доштем ки ака машҳур шем. Я намуд пешпоё, я намуд ғалат онданмон ки мо ҳайрон шидем ки чӣ хел одаме ки барои 10 сомон памперс барои кӯдакаш мепурсид, барои ҳамин ака ма гуфтесам ки мам ранги хитм ака эътиқод надорам. қисса барои ту буд, намегуфтӣ бояд амина. баъд дигаро хайр камтар не во мардум ҳамаи видеоро дидагиан ака ин мардуми ёро видео кардан мара ҳамо одаме ки хайрш кунам мара видео кардан ака. Хуб блогерои анахидат дар чӣ хел бигем якум блогере ки мебиромад фақат насиҳат мекард, ягон чиро мардум меомӯхт, кай ловар сафар наршоти ҳозир дар кадом сатҳ қарор дорад панда насиҳат дар блогинги тоҷик? аз уни худамон ё ки не хидм не ҳами в общем тоҷикистон да ка рости пештар аз сабабе ки зудтар машҳур буд ин чизҳо кам буд. инро фаромӯш накунем. мо намегӯем ки мо зӯрем. хаз замони мардум мешинохт набуд, рақобат набуд. мардум ниёз ба ҳамон чиз дошт. ва мо якчиро хуб дарк кардем ки ду чизи муқаддас аст. якеш дини мо аст, дигаре кишвари мо аст. ба ҳардуи ин дар нафсашон нарас. беҳтарин аз устод сухан аст ки мегуфт коре кун ки андак бошад, ин кӯчак бошад, аммо бардавом бошад. панди мо ҳамон замон хуб буд, ба тораф бини хеле зиёд шуд. ҳозир баъзе мардумо буромад мебинед телефон мегиранд, дониш талабу бузургӣ омӯз то нашавад рӯз. боз бо ака клуб да дромада мубайне ки сароянда мехона ку ака клубда мубайнеша ман панд насиҳат кунам ку ягон гап меган ва бо далши клуб офис давом мета ака туй задестанд. худо сафошона зиёд кунад. насиҳат аслан фақат ба ду мисра шеър намешавад, баъдан ба саҳначаҳо мешавад, бояд нишон дод. бисёр баъдан ба ҳолатҳо мешавад. баъдан ҳолат аст тамошо мекунӣ, яъне ба дидан инсон чӣ кор мекунад, аз ӯ чизе мегирад, ғизо мегирад. панду насиҳати ҳозир дармоне ки хело кам шудаги аст тамошобинаш, аз бас ки хай биёед нагӯем хубтар аст, насиҳатам нодуруст кардан. ё ки бештари мардуми мо ҳамин хел аст ки ҳозир маро бинад, агар мегӯяд ки эти чӣ насиҳат мекунӣ, дивз дидем дар фалон ҷо, ба мо одам нестем. ё тасаввур мекунем ки мо он суфи сафед мепӯшем, ранг домуло фақат четчети. ин бисёр як ваи ҳаст ки ҳатто бисёр ваёро мебинӣ ки озам насиҳат мекунад, аммо дар кӯча мебинед як корҳои карсуданд ки мавлоно бисёр хуб гуфт ки набин ки кӣ мегӯяд, ки бубин ки чӣ мегӯяд. ҳаминро мо бисёр хуб дарк накардем. ака маънош чия ки набин ки кӣ мегӯяд ё ки чӣ мегӯяд, мақсад нигоҳш на ки дар куҷоя чӣ кор мекунад ё ки гапош. аксари бинед ки нафарое ки оиди тарбия гап мезананд дар беру худшон бетарбия. ами чӣ буд мега ба гуфташ бикӯ ба кардаш не ҳарду як аст. ҳардушам ба гуфташ бикӯ ба кардаш не. бо кадом буд киноро гуфтем ки ами киное ки ҳар рӯз дар рӯз ду серия мебуранд дин сабт мекунанд. ва основном барои ана бозиёи аму чиптаву билетошон мегзаронанд шака. Представь, я буду тасаввур кунем, да, кинои Сомонӣ сар мешава, аввалиш да кай левар да пеши мошино шитаги. Не. Бародаро мега мисол да ира тасаввур. Ман як дӯст дорам. Қариб чанд наздикҳо дорам дар ҳамин кор ҳастанд. Як дӯсти дига дорам ки ҳаддам ҳаст ки ҳатто дашномаш мекунам. ҳар боре ки ҳамин корҳоро мекунад, ман мегӯмаш ки дӯстам, зиндагит ҳаром мешавад. Пулат ҳаром аст.
ту бо ҳаром зиндагиву мегӯд қарзоматям то рафт чуқур даромада истодааста наметавонад аз ботлоқ барояд. барои нафарое ки мегӯянд ки шояд қимор несту дигар ман кордор нестам, аммо як чизашро ман санои бисёр сухани зебо дорад. ман маънаи шеъраша мегӯм. ҳама рӯз рӯза будан мегӯд, ҳама шаб намоз хондан. фаромӯш кардам. хулоси гап маънаи шеъра мегӯм ки ҳама рӯз мегӯд рӯза гир, шаб намоз хон, пиёда ҳаҷ рав, ин кун, вай кун, мебиёд. дар охираш чӣ мегӯд? қасам мехӯрад. ба худо ки ҳеҷ касро самар он қадар набошад ки ба рӯи ноумеде дари баста боз кардам. акнун бармегардем. яъне мегӯд таби як нафарро мегӯд ту болида кун, дари умеда ба рӯяш боз кун. аз тамоми ибодатҳои нофиларо дар назар дорад, фарзияро не. аз тамоми ин чизҳо боло меистад мегӯяд. اگه شما تصور کنید که 1000 آدم نامه میفرستند، 1000 آدم نامه میفرستند، هر یکی او امید دارد. همین هر یکی که اس ام اس میفرستند او الک امید دارد در قلبش که من همینو میبرم، با امید میفرستند، او ناامید نمیفرستند. وقتی که 1000 نفر تماشا میکند، یک نفر میبرد، 99 نفر دیگرش دل شکسته میشود، تابش خیره میشود. ها میگوید که 100 مسجد وای کن این نه که یک دل شکن میگوید چی است؟ انمی چی رو در نظر دارد؟ این ما از قمار و از دیگر چیز بیرون هستیم. دل 99 نفرایی که غالب نمیشن شکسته میشوند، اینها کجا برکت مییابند؟ و مردم رو بسیار یک این مردم آزاری حساب میشود، آزار نمیشود، ناامید میشود. ما حال برای چی شعر رو گفتم؟ ناامید نمیشود که آدمایی که با امید میفرستند که و دوم این که ما یک برنامه کرده بودیم پول میگیرن خیلی میکنن یا ماشینا رو دو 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 رکلام میکنن. هر یک انسان خودش صاحب همون تصور میکند و الکی در سرش نقشه رو میکشه. اگر من اینا برم، اگر من این پول ها رو برم، این میکنم الکی تقسیمات و زندگی خودش از روی مطمئن میکند. نوبریده و پلانش هم میکشه. بیاد این موضوع رو خوبش کاملا برمیگردیم کم انا و چندین زنها هم بودن که گریه میکردن. میچ کرا گفتن نمیتونم هیچ کمی سوا. چندین نامه ها داشتم به خود و زنها گریه میکردن، در خانه نانی خوردنی ندارن، شوهر رو قرض میکردن، همین چیزا میکردن. این موضوع بسیار وای است. کا میبریم. اکم موضوع رو ما قطعی خود گپ نزنیم، هیچ دیگه سوال ما جواب نمیده. آزی داغ روزه که همین همه وبای عصر انا امروزا میبینیم. خیلی خدا برکت شما تا صورتای همو مثال ما میدیدیم. خیلی امروز هر روز میبینیم، ختم میبینی که دختر رو مقصد برای اخلاق برای او چقدر میگن ما میگن کاری چه دموکراتیه خصوصا با بعضن کلیگا و هم چی میگن کس نباشه خوب بیای هوایو هم رقابیدن مقصد فهمونده دیگه که دیسانه بعضنش انا ماموری جمعیت ماموری و سوگسن فکر دیلوار سفر چیکار کنیم پیش رای همین را بگیریم که دلشی مقصد گوداکویمون نبینن همیشه تو پریویچ پیشتر یگون آدمی بیروها را درام میدیم و بچه‌لیگ ما اون او فالونی واسه یک کس نیم کس بود در نظر هم مامور میگه حاضی 1000 کس در پیشمون بگذاره که اهمیت نمیتیم برای که پریویچ نیست است اوجه عادت کردیم. پگو هم اگر سری روی همین را نگیرن پگو اون کس با کمی باشه با نیجنی بیلام و پیشمون بگذاره اوجه عادت میکنیم نمیبینیم شما ممکنه که دولت‌های اروپا سلیشکم چی باید کرد و چی سبب میشه که هیچ میشه نکرد. اگر که صدا بلند میکنیم که ما نسل نورس این وای تمام کوشش ما برای چی است؟ فرزندانمون که یک درست تربیت کنیم بروریم. فردا اینها اصلا یک وظیفه دارن. ها در سرم گفتیم چندین نفرها هستند که خودشون رو آزاد اما با آزادی ما اینها خلردار میشوند. بله اونها میگن که آزادی است اما با آزادی ما هم خلردار میشوند. چون که اینها همین قدر زیبا نشان میتین گویا که همین دخترایی که در همین میبینید چون در اینستاگرام و در چیزایی که همین گشتناشونه یا اون رفتاراشونه دخترای ما میخورده که تصور میکنه که زندگی فقط همین است کیف است و دیگر ثروت و اینها نمیدونن که اینها از زیر چندین دست ها میگذرن. اینها نمیدونن که اینها با چی دشواری ها صاحب همون اوجینه که در شب میشوند. اینها نمیدونن که با کدام کارها میگذرن بعد صاحب این قدر ماشین میشوند. دو روز میبرد پگو میبینید یک اینمارکه قیمت در تگ پوش است. انا اون دخترای ما اون کودکای ما میبینن هر هوس است. اینا پسی پرده را نمیدونن.
من چندین نفرش میدونم ما هم پشیمون شده نه پشیمون ما هم شده پشیمون که شده وقتی که گپ میزنن اطراف این آخر زندگیشون نقل میکنن توبه کردم خدا و هیچ کس نمیخواد فرزندش دخترش خواهرش و در چنین زندگی برای مردم ما سادن اینو همین طرف نشون میتن زیبا نشون میتن در همین کوکاکولا در فیلم ها پول میتیاد پولی کلون میدید اما نمیگوید که در اون فلان جا بیاد نه چیکار میکنه در یک حالت خوبی فیلم یخدان میکشد و خالدیلنیک میکشد تا چرخ میکشد خیلی میخورد همون در خاطره ما ثبت میشود یک دو بار در فیلم نشون میده табачный компания و سیگارت تخشو کنه وقتی که انسان تشنه میشود اولین چیز زود بیارن چه خاطره است هم چشم پوشد اگر همون چیز میبیاد اینها همین نوع مارکتینگ صرفه فیلمی دیگه 55 است کو چند بار نشون میتن مهمان خانه‌ش هم ماشین فقط 55 میبیند بعد دوربین میتن آدمی خودش اون میبینه 55 میبیند همین طرح اینها مردم ما رو هم خیلی کج میبرند من اینها بسیار خطر دارن در جامعه ما اینها رو اگر لجامشون نکشن یعنی آدمایی هست خوش میشن یا که بسیارش ندونسته و اکثرتش نابالغ نه با بلوغت رسیدن یا هم همون گروهی داخل میشن که اکا برای انا پسیخولوژی که فهمیش یا که چی میگن ценности میگن ارزش های زنی تاجیکا باید نست کنه زنی تاجیکا همچون زنی اروپایی زنی تاجیکا همچون یک زنی امریکایی یا خیلی 100% یا همون تیپی همون آدموانه آدم یا که آدمای همون آدموان اینها پگاه هست کو شوهرم کنن اینا همه خیلی میآموزن از جمله بعضن سریالو که کاری تو چی یا تو چی دیگر حق شوهر پایدار یا که زن میگیرن اگه اون کسان بگیرن خیلی مردکی که خچه حرمت ایزاد میکنه خیلی آدم نمیگیره اگه ما در یک کشوری همسایه کار کردم یک مدت اوید یک لایحه و دیدم همون مدنیت قطعی و یا چون این چیز از دست دادن ما هنوز میتونیم این چیز داشتن همون چیزی که از دست داده بودن که حتی همسایه به همسایه مهر نداشت به مانند همون مدنیت دیگر جور قبول کردگیان که تماما گفته نمیشه همون روز ما درباره 1 سپتامبر یک رولی کرده بودیم اویدی لباس پوشی و نمیبینید که مردم چگونه ما را دشنام دادن و بینید که در اون سخن ما نگفتیم که نکنید ما تنها مصلحت دادیم به خاطر چی صدها نامه دارن صدها نابالغ نجات دادگیم از خودکشی که دست به خودکشی نزند میگه که در پیش تویش است ویش است اما چی است میگه که من فلان هستم یا فلان یا فلان بسیار است و ما میگیم تجربه دیگران رو برای شما میگیم خطا نکنید این چیز بسیار دشوار است این چیز طرف وقت زیاد شد که دیگر این سخن ها رو ما زدن نمیتونیم دیگر عقل در دهانمون میزنه گناهگار میشیم کی هنوز وقت هست اگه خدمت دیکیم وزیا اگه با گفتی و یا ما آدمای چیم عصری سنگ موندگیم ما همین مسئله داکا یکم برنامه‌ام در حرف زده بودم گفتم که نگاه کنین خطون یا بار نگاه کنین حتی تصور کردم مقصد در باره خیانت مرد زن گفتم هم میدونی چه خیلی ما را خیت کردن ما گفتیم خواهرو این خیلی همین کاری شما میکنن ندرسته این خشروگی و این زیباگی همین بود میشوه 5-10 سال پس بود میشوه دلشی چی فقط کوشش که خیزه گودکات بدارد کنن بگن و چه بخی اگون آقل که با آوازی گودکات بدار شد نه که همون کس با پاش بخیزونات بگه بخی بوجه ما میریم یا که بخی بره برای هم که ای و بوی اصرای اگر همی گپ شما نگین شما نفهمونین شما که در روی 1 سپتامبر گپ زدین اکا ما میبینیم امروز یا نمود سر فرما یا نمود سر لباس ای عموما طوری نمیگیره و من فکر میکنم که درست کرده استنازی اگر یگون دختری دیگر را بقبان هم استوریس میکنن که اینا چی باید اینا 10 تا دختری ببخشین تن اوریون آورد مخم کن یا اون کس استوریس نکنین رحمت بر پدرتون نگفتین که همیو را پیشگیری کرده استین چی با خیلی خیلی کندر کو کدومیت بنانگین کدومیت نفورا خوارتم خیلی بگرده کدومیت زنو کدومیت نفورا بچت خطون همو اتمسفیر کیف سفارا دیدستین همو دخترها در جای هستین مخشروم میدونم ما آدم میگم که میگردم ما خدمت سویتو نگیم کدامید میفورد که بچت همو رنگی دگونت زن بگیره هم دگونه اخت میفورد بچت پگه بگیره مثال اگر همین را در شکولت قبول که بتونیم ما هم روزی مگم هم رنگی تایم مسئله دکه رقم میکنم به همین خاطر رکت چی باید کرد روح تربیه رو پولی کلان جدا کردن به واسطه رولیک
роликҳои кӯтоҳи тарбиявӣ ҳатто аз ҷумла партовпартоӣ мусор мепартоянд, аз ҳамин сар карда ба ин омада этап қатӣ бисёр хуб карданд. мо нагӯям хело кам ҳастанд ки бисёр дӯст медоштам ки ҳамин баъдан блогерҳо ҳам ҳамин дастаи мо дароянд. мо гуфта яъне ҳамин атрофе ки як зарра ҳам бошанд баъзан чизҳои миллиро гап сари миллӣ мерад ҳифз кунем ки то ки аз даст надиҳемшон. инҷи муборизаи хуб бузург меравад ки ду қувва аст. мо бояд камак мо ҳатто гуфтем ки ҳақ надорем ки мардума гӯем накун, ҳоло фақат гап сари чӣ меравад маслиҳат медиҳем. дигароро мисол мебинем мегӯем ҳамино ҳамин хеш шудан шумо эҳтиёт кунед, ҳамино ҳамин хеш шудан шумо эҳтиёт кунед. ёдрасшон мекунем ки фардо ёбем занои хуб гирем, фардо ёбем кӯдакои солим диҳанд барои мо. аз ин фаҳшу фӯш барои мо кӯдаке намешавад ки моро муаррифӣ кунад ё чӣ кор кунад. ё дирӯзам як ролик дидам аз ҳамин душанбе мешудааст, блогер будааст, кадом украинӣ саволаш метиҳад ки дар бораи тарихи Тоҷикистон гап зад, мегӯяд Тоҷикистон тарих надорад. Ман дидмаш. Ман давлени ман бовар асабом анамин гуна мебурон дигар бесаводҳое ки на парвои чӣ дорад на парвои дигар. Мега ки Тоҷикистон тарих надора, ана мо ё вымышлениян ё мифан. Блогери худамон асофем. Ака кинои Сомониён бармегардем сани кинои Сомониён. Ина мисол чӣ хеле ки ҳамо падарнанад мега ки ин мифай, мо намехоҳем ӯро дар номша хайп кунем. ҳами асосҳое ки дар кинои Сомонӣ гирифтагиен ака рески сини Сомонӣ биёем ҳамин гапа ёд нарава. ай кадом китобо ай авторои мо гирифтагиен, авторои хориҷӣ ай ёкунед масъалаи сценарияш бисёр нозукона навишта шудааст ва инҷо шумо тасаввур кунед ки ҳамин мо тоҷикоро ягон муаллими институт буро таъриф кунад чӣ гуна аст ё ки як профессори дигар кишвар таъриф кунад, кадомаш афзалтар аст? профессори дигар ҳамчун бегона. ҳамчун бегона боша конечно дигар кас. дуввум савол, ҳозир ман хезам писарчаи худама таъриф кунам чӣ гуна аст, писарчаи як бегонаро таъриф кунам, ҳардуш қувваозмоия, кадомаш афзалтар аст? қадри ма баландтар мешавад. Ман бачаи худам гум ки эй зур аст ё ки ани бегона. Любой кас хита бачаи бегона конечно. Анакнун сари мо сценария манбаъ 2 сол бозе сценарий навишта истодаем. Аз тамоми дуоҳои мутахассисона гирифтем ва фикрошона гирифтем ва китобҳошонам корбарӣ дорем. Дар 2 сол сценарий навишта истодаем. Бузурге гуфт филм 3 чиз дорад. ҳайрон мешудем чӣ аст? Мегуфт сценария бо сценария. Сценария аз ҳама муҳим хуб борояд. манбаъ аз 35 ё 36 китобҳои бузурго гирифта шудааст ки дар бораи мо арабҳо чӣ гуфтанд, дар бораи мо фалониё чӣ гуфтанд, дар бораи мо русҳо чӣ гуфтанд ҳамон замон, дар бораи мо фалониё чӣ гуфтанд, ин яъне тамоми бегонаҳо ки моро гуфтанд мо гирифтем. бубинед ки як нафар мавъиза мекунад, яъне ки дар дин гап мезанад, мегӯяд фалон сура, фалон оят, фалон ки дигар ягон кас гуфта наметавонад. дар филми мо ҳам охираш мебиёяд ки ҳамаи манбаъҳо аз фалон китоб фалон, инҳо нафарои олимои дигар кишвар ҳастанд ки ягон кас данд боз карда наметавонад. яъне ягон чизи бофта надорем. ҳар чӣ ки аст аз бузургое ки дар бораи мо гуфтанд, то ки мо ҳатто як худамон нагирифтем нагӯянд ки худтона таъриф кардан мегиред я дар филм, ки ҳамин чизҳоро дар бар гирифтем. ва ин филм аввалаш ки гуфтем ки бисёр умеди калон дорем ки на балки Тоҷикистон ин филм рӯҳияи тамоми ҳатто оддитарин чиз ки мо ба нафси ягон кас нарасидаем. баъзан филме мини якса ганда бигӯем не устод бисёр сухани хуб мегуфт ки тепаи худамонро таъриф мекунем. тепа майдака кас ба кӯи бузурги дигарон кордор намешавем. мо худамонро таъриф мекунем ки будем чӣ будем, ба дигарон кордор нестем. яъне бисёр хуб гумон мекунам, аммо дар 36 китоб гирифта шудааст. ман ҳамира мехостам бифаҳмам бачаҳо ба чӣ хотир ман савола додам. ман гуфтам ки мешава ки хае бо гуфти ҳамун ки худат придумат кунӣ ва исус кунӣ, агар вақте ки источникоро яъне ҳамун чӣ мегӯянд ай дигар китобо боша ва ранги ҳар як чиз вақте по факту ай сола моҳош дақиқай ин чиза дигар ҳеҷ кас спорт ҳам карда наметавона. ва ака мо хита дар бисёр ҷоҳо мебинем, бисёр миллионерҳо хати мебинем така. Миллионерҳое ки ба ҳама мешиносашон, Саймурод Давлатов, Раим Бобоҷонов,
раими ғармӣ ана шумо чӣ хел муносибат доред ака муносибати шумо чӣ хел ҳақиқатиам ё чӣ хел ай чӣ сарштега ай кай ба ғайр бо ман мешиносам чандин номошро намедонам чандин миллионеро хати шумо дӯстии хеле ҳастанд як хел одамое ки ранги айдорӣ мебинӣ мефаҳмӣ ки ранги хеле ҳастанд ам хел шинос ё шогирд ё ки намедонам хел шинос не ки ман шуморо медонам ки ай рӯи роликотон ай рӯи ман худам қади лична шиносам шумо шиноси наздикен дӯстен бародарен ҳамин дар бобати ҳамин мехостам мардумдам як рӯшантар бигӯянд чӣ хел шинос чӣ хел Диловар Сафаров Диловар Сафаров ҳам ранг мо як шахсияти оддие ки орзу дошт боварӣ дошт ва имрӯз дар як ҷое мебинем ака Диловара ки худованд ҳар кас то ҳам ҷора биравад аввалан ки худоро шукр ки хеле дӯстони зиёд дорем ҳам соҳибкор ҳам мақомот ҳама тарафа ва то имрӯз дӯстии мо бисёр зич аст аслан сабабҳош намедонам чӣ гуна фаҳмонам тасаввуроти мардум ҳар куҷо набинӣ мегӯяд ки пули фалониёро хӯрда гаштападробна нагуфтам барои ҳамин савол барои ҳамин буд барои пул инҳо қатӣ куҷо як пул дора и рафта худашро мезанад саволҳо зиёд астанд ин гуна лекин худи ҳамун дӯстон ҳама шоҳид ҳастанд ҳатто ҳадис аст ки мегӯд касеро дар пулаш дар молаш кордор шудӣ аз ту дур мешавад ман худоро шукр ҳар робитае ки кардем бо ҳамашон ё ҳар чӣ ки хоҳишо ё ҳар коре ки кардем ба хотири пешрафти чӣ буд ҳамин ҷомеяву кишвару як беҳбудӣ кардан буд борҳо ман аз ягонтаи онҳо барои шахсияти худам барои чизҳое ки хусусан шахсиям напурсидам ва бисёр муносибатама ман хуб медонам бо онҳо ки аз ҷумла дуввумаш ки зинҳор касеро хушомад нагуфтам ва шояд ҳамин сабаб бошад ки бисёр як чизи дигараш ки бисёриш ҳатто ту намегӯм гарчанде аз ман калон ҳастанд ман гоҳо шарм медорам лекин бар зами ибо мегӯм худоро шукр ақлҳо ёридият мегӯянд ё ки инсонҳои оқил инсонҳои равшанфикр хоҳ нахоҳ як мешаванд яке бо идея яке бо пул яке бо чизи дигар хоҳ нахоҳ як мешаванд ҳама бо ҳамҷинси худ кунад парвоз кабутар бо кабутар боз бо боз ки бисёр эҳтиром мекунад то ту намегӯям ҳама шумо гап мезанам гӯё ки ман аз онҳо калон бошавам муносибати мо бисёр хуб аст барчанде ки мардум хай гоҳо ҳар чиз мо мегӯянд дар комментарию дигар чиз хай ҳама ин чиза вақт нишон медиҳад аками сабаби шинос шудантон агар хато накунам вай касо мисол ҳамашон мисол ё ки ман қатитон ё ки як каси дигар вақти берун ай авлода ҳамсояву беруни хеле ягон ҳамсоята ё авлодтай ё ки ягон хештай сабабаш мақсад ҳамун роликотон шудага ба фикрам албатта гуфтем ки ҳар кор ақлҳоро мебинам мисол ман дорам як акои шиносе ки мегӯм ака хай чӣ хеш мода туғри гирифт хай бо шумо роликои ман яда шиносое дорам одамҳои калон мегӯям мо репота гӯш кардем мақсад гуфтем кием бача ман аями касбе ки пеша кардем ами коре ки пеша кардем ака ягон вақте шидагие ки пушаймон шуда бошем кам тарак самнения карда бошем чӣ ба ман ҳамин раҳда омадам ё ки ягон моменти шидагие ки гуфтагие ки чаро ягон кор бепушаймонӣ нест аслан гирем бепушаймониш дар кадом самт ҳозир барномаро мекунем хуб аст баъди як ҳафта тамошош мекунем мегӯяд агар фалон ҷош хе мекардан боз зуртар мешуду вай буду ё ки фалон ҷош ин буду ё як ваи ҳаст аммо корҳое ки ҳақ ҳастанд корҳое ки мардума ба хубӣ мебаранд дар он кор мо зинҳор пушаймонӣ накардем ва албатта ки гуфтем коре нест ки пушаймонӣ надошта бошад масалан дар ҳаёти шахсиятон ягон таъсири мақсад бад расондагӣ ами мақсад мо аксарияти қаҳрамонои барномаро мепурсем яки ҳаёти шахсӣ масалан ягон ҷо бирам оилам хати шиштан хел ман хай макум ман нормали ман қати оиламам далибоҷо мо одами мардумием ака ман қатиам халқам
ман хитонда бароям хами саволат додум ки мақсад ҳамаи масъалаашда масъалаҳои корои шахситона ҳаёти шахсӣ агар ҳаёти шахсию душворию дигар чиз равад, ина ҳар касе ки эҷодкор аст, ҳар касе ки як кори бузург ба даст мезанад, ӯ хуб даро мегӯ куҷо донанд бедилҳо дили мо ки ҳар як хандаи мо дард дорад. баъзан чизҳоро нишон наметем, лекин фаромӯш накунед ки ҳар кори бузурге ки роҳаш чи аст? Роҳаш пур аз хор аст. ҳар кори ҳақ роҳаш пур аз хор аст. душвор аст, аммо мо бар зами ин шикоят намекунем, гӯем ки фалон фалон. мо оз шикоятҳомо гӯям шояд нисфи одам дилаш сӯзад, лекин ман намехоҳам ки маро ҳамчи як дилсӯзӣ гоҳо баъдан шикоятҳоро мегӯем ки ба хотири чи? Ба хотири нагӯянд ки ҳамин хоб рафтӣ ё ки дар ин курсӣ шишти дигар чӣ ваи дорӣ гуфта мисол. гоҳо баъзан чиза мегӯем ба хотири он намегӯем ки дилатон баромон сӯзад, ба хотири нагӯед ки мо ҳамхе шиштем почак болои почак. кору фаъолияту мо ҷангҳои филма сар қатъи мо қатъи Юсуф мо ганда детал аҳамият метем ака мо бихели местем нигоҳ мекунем ам ягон нилепи кинои профессионалерам ягон ҷои нилепиша мебинем да мегӯем чӣ ба ҳамиҷашам хеле кард. мо ҳамин сар роле ки шамшерзанӣ мутаассифона дина шаб бояд мо мерафтум як нарафтум аммо ҷойро шамшерзаниро тамошо мекунем просто съёмка кардаген ман намедонам мумкин ба телефон съёмка кардаген. гаренияй мисол ман мехоҳам саҳнаҳоам хеле реалистични бошанд, хеле актёр метавонад ҷанг карда. хеле чанд сол шуд машқ кесака имина ҳами як трюка ё ки ҳамаша ёли уже хитона ҷанговар карден ва барои чӣ қадар пешаи филм қадар реклама карден, қадар надеждаи мардума калон кесен. ду савол шуд, кадомаша ҷавоб ҳар душа иша думбадум рекламаша ҷанговариша. дар бобати машқ бале, чун гуфтам ку тамоми ҷоҳон қариб ки маҳиб аст, намешинам, наменишинам, ҳавас дорам, ман муҳаббат дорам ба корам. ман ба хотири фаҳмидантон гоҳҳо дар ҳамин объектҳои корӣ аст ку ман рафта кор мекунам, ҳама мебурвад. ман то нисфи шаба ранг медиҳам, гоҳ мешавад ҳама ҷон ранг медиҳам, кор мекунам. ваи қаловорҳое ки ҳаст намешиносанд, мебиён мана мегӯн ки усто тона азоб шимбети киба мешад чӣ мешад мисол рав хонад хоб ҳо мегӯяд он намена охи фарзанди мо аз лоя дар чандин ҷоҳо мешавад ки ами ҳолатҳо мешавад ки аммо одамое ки намешиносанд мо то бевақта ту ҳавас қатъи ваи мекунем, чунки ин меҳр дорем. ин маъное надорад ки усто мебиёд кор мекунад, кори вай аст, ҳаққи вай аст, аммо баробари устоҳо мо кор мекунем. мо ҳамин либосҳомона гоҳе мешавад мо либосҳомо ҳамаша худамон духтагием. оли дар филм ки баромад баъд ҳамаш масъалаи ҷангҳо мо рости гап хело тамоми ҷоҳо рафта омӯхта муҳим ҳавасмон буд. ҳатто баъзан чизое буд ки одитарам як ҳафта пешам дар ҳамон киштӣ тамрин мекардем, ба он болоҳои вай меғалтидем, одамон гуфта девона, мегуфтем девонаем мо. он хеле банд дар дигар ҷоҳо барои филмо махсус ришта доранд, қапа ин вай мо намебандем. тамоми ҷо гуфтам ки гоҳ сиёҳ мешавад, гоҳ мешиканад, ҳама хеле хати, лекин ҳамон ҷам баъди почакам заданаш мисолан он киштӣ мо то трюка ҷамбаст накардем, ман додувой накардам. баъди ки трюк ҷамбаст шуд, баъд додувой кардам. мо машқ кардем, мо меҳнат кардем, тамоми чиз ин ҳам фардоӣ нест. аз ҷумла ҳамин шабангӣ ҷанге ки мо гузоштем, як соата кор буд, бо телефон буд, ҳатто бестоп кадр буд. ина баъдан мутахассисо агар донад баъзан вай хе мекунад, мебаранд ҳамин як навор қати ҳам забса зер кунад, ҳамин ҷанг тамом зад. ҳозир як худоро шукр то 4 нафара ба ҳузур зада метонам. шамшер аст, ҳар чи ки аст, ҳамин дохили майдон бошам, агар ба ҳузур бо чанд услуб ба ҳузур метонам ки дар як ҳатто сонияшам ҳаст. вақте ки ҳамин ҷанговаро омада истодам, ҳисоб мекунам 1 2 3 4 5 6 7 8 15 20 сонияанда 4 нафара ба ҳузур зада метонем. тариқи профессионалӣ хайне гуфтем ҳазор сухан ҷои натиҷа намегирад.
اینا در عمل مردم میبینن. سوال دو چی بود؟ اون سوال دو بسیاری بعد این از خیلی همین پادکست میمورم همین کینودا تبلیغی سخت چیده سایده مثلا از 100,000 نفر یک روز میبینن همه заинтересован میشن با درباره همین کینو این قدر رکلامش کردید. نگاه کنید اصلا فیلمبردارها فیلم نوار میگیرن میشون بعد چیکار میکنن یا تیزر سر میدن یا تریلر سر میتن برای مردم رو وای کردن. طرز درستش چنین است. اما دل را غلام عقل کنید نه عقل را غلام دل. اینجا عقل رو باید کمی کار فرمید تا که مردم اگر که ما همین طرف میبرومده میگفتیم که ما کینوی تاجیکان ثبت میکنیم بود حتی عادی ترین آدمو میخندیدن کی تو کی ثبت یا حاضر یک آدم از کوچه بیاد نمیشناسیدش گفت ما همین کارا میکنم برای همون هزار سخن جای نتیجه نمیگیرد ما مجبور شدیم به خودسازی. آهسته آهسته همین رولیک ها بود که باوری مردم شد. همین رولیک ها بود که اعتقادی مردم شد. همین رولیک ها بود که تمامی وای ها پر همین ما همین برای همین چیز کردیم که ما سخن نزدیم. وقتی که دیدیم که مردم باوریش باید قانع کرد مردم سیر شده از وعده های خالی مردم سیر شده از این فیلم عادی نبود که ما رو به برای همین ما میدانی جنگ نشان دادیم بعداً لباس دوزی همون این وای وقتی که مردم دید شنیدن کی بود مانند دیدن مردم دید بعد باوری که اعتقادش آهسته همین شبانگی رولی که گذاشتیم بیشتری کامنتاریاش چی بود روز دیگه با ما همین ترا میدیدیم خندمون می اومد و یکی بینیم کار جدی بود است احسن یا بسیار میبینیم نفرات میگو در اول ما همین همچون مسخره آمیز میدیدیم یا چیز بعدن که میبینیم و همش سبب چی است صفتی کارا میبینن ریجه کار حالا هر چی که اینها میبینن که کیفیت میبرن این کینو نیست این کامرای پروفسیونالی نیست هر چی با تلفن و با شلنگ و با چیها جنگ داره موزیر اونجا وقتی که چیزای حقیقی میشه لباسای وایقتی و تماما دیگر است 100% انا از من گپ گفتین ما در روشن شد مثلا اگر تبلیغش نمیکردین همین چی قدر همین جدی بودن این پروژه هیچ که خید نمیکردن اما خیال میکرد که رنگ همین کینویی که اوزی برآمده است که هر روز همه خیلی میبرد مثلا بگن که اون کس اوزی شما نبارفتین که کینوی سامونی را سیامکا میکنیم که یا طرف او خندات یا طرف دیگه اوجه میدونه که اوز میرن سیامکاش میکنن جزیرش میکنن اون کینو را میکننش دا و بعد کمی چیزا ما دیدم ما خدمت دیدم اوجه اینا ما خدمت دادرنم خالی یک میگم ببروی اویستیلون نه ای او رفتیم در جو گرفتیم رفتیم در جو مسابقه دادیم رفتیم در جو یک شعر خوندیم این دیگه چیزای وقتی این کینو میبروی مثال این دیگه تمایه و که این سوال ما داخل پیشکی جواب دادی و یا برگم سوال میخوام متچنید کنم در نقش بابای سامونی انا کیه که و ای اکتورای خارجی کی را دعوت کردین یا که بسیار خوب چون گفتیم بسیار آدم فکر میکنند که گرچند همه اطراف میگن که تو آماده هستی برای رول شاه بازی کردن همه طرفه چون ما نمیخوایم که شاه نشان دهیم فقط هم در استال شیند نه شاه برات قطار مردم بود لباس عادی میپوشید برات در صف پیش بود یک صحنه را من نقلتون میکنم وقتی که خبر میبیاد که امیر برادرتان با دیگر برادرتان یعنی به سمت شما لشکر کشیدن که پگاه همون زمان در بخارا حاضر می شوند. حالا چرا اینجا جنگ بین برادران می شود که یک عجیب است بسیار غمگین می شود در صورت اول رو به سوی خدا میکنه میگه خدایا میگفت چشم برادرم باز کن چون این مقصدی و این نداشت همون لحظه کادر خاطرش می رود که خردکک بود پدرش نصیحت شد میگفت بچه کلانی را میگفت بعد از سری من همین دودرکات یا هر چی که هست تو سایبان اینها شد خاطره هاش میشد که داخل گندم اسماعیل یا شکار میرفت از درس میگریخت خرگوش شکار میرفت اسماعیل مایده بود میومد میگفت که یک لهجوی داره که میگفت ددم میکشند یا میگفت که مرد از ددم اما پدر اسماعیل گپ نمیزد برادر همه خیلی سخن میکرد که برای او وای میموند یک کادرهای داشت تمام مردم جمع میکند متخصص و وزیران را نصیحتشان میکند چیشان میگفت اولین شده حمله نکنید یعنی اولین شده اسیر که گرفتید نکشید
من موندگیشو نمیگویم. یعنی یک سخنهای میگفت که آدم برای ما میگوند که تو میشه، اما من خودم رو راست میگویم، چون که برای من مهم نیست که اسماعیل بازی میکند. چرا؟ چون که این لایحه فرزندی ما هست، یعنی ما راهبر لایحه چیزی هست تماشا وی ندارد. مهم خوب برایت ما 2-3 نفر، ما حتی یک نفرم از خارجه چما کردیم، یک تاجیکانی از خارجه که بینیم گفتیم سیما آریایی، بعدی وای که دیدیم مثال بعضا رفتارشون گفتیم پگه نشد، بعدی فیلم گویند که یک در زندگی میبینی که یک فهمیدید یک نمیشه. برای همین ما کاستینگ اعلان میکنیم، ما میبینیم، ما بهترش رو میگیریم. در تمامش ما 3 پادشاه داریم، خیلی شرط نیست من رول اسماعیل بازی کنم. عمر ابن لیث داریم، دادر یعقوب لیث، برادرش داریم. اینجا چندین دربار است. یعقوب ابن لیث دادر یعقوب، عمر ابن لیث، دولت سفاریان. ما تاریخ تا ساختم کم ما درست دیگه خودم اگر همچون فیلم وای میشد بسیار آرزو داشتم که در نقش یعقوب لیث بازی کنم و بسیار نمیدونم، هر باره که قصه هاشو میخوندم و یاش که یک عجیب بود که حتی همین حال فیلم بسر شود. ما را روز دیگه چندین خارجی هم دعوت کنه کینو استودیو میکشیم، این میکنیم وای میکنیم. ما پرتفته اومدیم برای چی؟ به خاطر وقتی این فیلم بسر شود، مردم قبول کرد، جهانی شد، این دروازه است، این دریچه است که باز میشود که تمامی بزرگ‌ها را، بهترین دوره سامانی دوره نبیرش است، نوح، که در 9 سالگی وقتی که پادشاه میمونن، همین زال دراز است، میگه یک کریدوری دراز است، 2 طرف مردمان، در روی کتفش 9 ساله بود، میبرد گریه میکرد، میگه ریشای موسفید میکندم، اینه که میگفت که من شاه، من امیر نمیشوم که مرا هم به مانند پدرم میکشید. احمد پدرش رو که کشتن، که بعد همون چگونه 30 سال از همه طولانی تر، 30 سال همون چگونه چینی ها رو با سخن میترسونه، چی ها یک عجایب دوره ها داره. پس از اسماعیل احمد میگذاریم، بعد احمد هم دوره اسماعیل سامانی دوره نبیرش بدن، دوره اوج کمالات، اوج ترقیاتش، دولت دوریش. برای هم قدر کسایی که میگن که ما تاریخ ما هیچ چیزی نداریم، مایل نخونین استوچنیکای تاجیکا رو و کتابای مؤلفای تاجیک نخونین، بگیرین گفتی خودت که اکای لوار خدمت خیلی گابزیم، بگیرین دوره کتابای ویکینگو بخونین، بگیرین یا جای دیگه بخونین. از همون دوره 2 قوای بزرگ بود، پیش صف بودیم ما سامانیان و ویکینگ ها. در فیلم ما ویکینگ ها هستن، گرچند میگو یگو ربطی آشکارا نداشتیم، اما در تجارت بودیم. 2 قوای بزرگ بود. در بعد از همین تا دیروزم در همون دوره ویکینگو صدها هزار تنگه یافتگیان، چون همون زمان تنگه ما همچون دلار بود. در تمام جا ویکینگ ها پولی ما رو استفاده می‌کردن. تاریخ چی ما رو در درس تاریخ ما نمیگن، گفتی خودت که شوروی نوشته کتاب تاریخ ما را که نگاه کنه که انا والوتای جهانی در هم دوره اسماعیل در والوتای تاجیکا بود. چی بود؟ دیرم بود. اگر ما اطراف شوروی نه سخن در نیونا میریم، چون که هنوز زنده هستند، بعضا نفرها رو نمیفورد. چون استاد میگفت که چرا، میگفت فلانی ها رو وای میکنیم قهرمان میشیم، فلانی قهرمان، فلانی میبود، همین دوره به میگود نمیتونیم گپ زدن، چون هنوز زنده هستند. ما راستیگه بسیار ما را بی‌سواد کردن، بسیار. و این یک روش است، روشی که در جهان است که کوشش میکنن ما رو چه دائما میگفتم، بازار صابر میگه قصه مرغ سمندر نزد من افسانه نیست. مرغ سمندر همون است که میگه قناتاش میبرند، در قصه ها میبرند با قنات میبرند. ما هر باری که سر بالا میکنیم میزنن، همین جهان ببینید. فلان دولت ما را روی دیدن ندارد، فلان دولت ما را ویزا کردن، فلان تمام جو. این سببش چی است؟ ما رو چون تشکیل میکنن آمریکا و ما روسیه میکنن. ما رو اگر که اینها رخصت دیان، فراموش نکنه هر فارسی کی است، یا افسر تاجیک هم نه، هر مردمی فارسی کی است، فراموش نکنن که سخن پیامبرمان برای ما بس است که دست به شانه سلمان کردن، گفتن که اگر علم در ثریا باشد فرزندای این میره. یعنی دلیل به چی است که ما اگر که ما رو سرزنش نکنن ما سبزیم کو ما میتونیم یک تغییرات بزرگ بیاریم در این جهان. این
ҷаҳон медонад. ва дар бобате ки чаро баъзан чизҳоро дар он замон нахондем, дар он замон ҳатто ҳам китоби тоҷикона бинед, бечора бобоҷон Ғаруф бисёр ба як нозукӣ навиштагӣ аст. ҳатто мумкин набуд ки ягон шоҳ таъриф кунӣ дар он замон. мумкин набуд ки гӯе ки фалон Сомонӣ фалон фалон фалон. ва бисёр нозукиҳое ҳаст ки дар он замон намемонданд. ҳар чӣ ки барои мо пешниҳод мекарданд ҳамона мехондем. чӯпонҳоро куштанд, дигар рама бесоҳиб мод ҳар самти хостан бурданд. ва оддитарин аламовараш ки доимо устодоро мегуфтанд ки дар 12 сол 2 бор забони моро иваз кард. аввал лотинӣ карданд, гуфтанд намешавад, бо гирифтан кириллӣ карданд. тамоми илм ваи мо монд дар он китобу дар он чизҳо. ин сухан занад. агар гуфтам ки ҳар як мавзӯе ки гап зисодем, ҳар яки ина мо бояд соатҳо гап занем то ки мардум фаҳманд. Акай Диловар, ба ғайр аз ана филми Сомонӣ, проекти кинои Сомонӣ, кино ҳам Сомонӣ ном мегирад? ҳозираш Сомонӣ гуфтан гирад, чунки филма то ҷанбаз нашавад номашро 10 бор иваз мекунад. вай муҳим нест. Ана Акай Диловар, ба ғайр аз филми Сомонӣ бо чӣ нақшаҳо дорем? Рости нақшаҳомон, мо китоби тоҷикона аудиоӣ дорем. Фаромӯш кардам, китоби тоҷикона як аҷибаш дар он аст ки чандин нафарро тарҷума кард, чандин нафарро аудиоӣ карданд, аудиокитоб. бинед чандин нафарро карданд, аммо байни мардум ваӣ нашуд. чаро? ё аз ҷумла ки дар ҳар хонадон китоб ҳаст, аммо мехонӣ камтар душворфаҳм аст, чун замоне фаҳмидем камтар нозукиҳо дошт ва дар он замон ҳатто забони тоҷикӣ коса дошт ва бештари чиҳоро намефаҳманд. мо аз тоҷикӣ ба тоҷика тарҷума дорем. яъне мисоли оддӣ устодоро мо махсус гирифтем, 20 варақ мехонанд, аз ӯ 20 варақ барои мо 2 варақ фақат мағзаша содда карда фаҳмона. мо давра хати ҷудо кардем. асри сан, асри вай фалон фалон мебиёд ва қариб 1 сол мешавад, чун мо саросима нестем. оҳиста оҳиста як бисёр чизи зебо баромадагӣ аст. рости гап бисёр садои мақсадо устозоро мондем ки ҳамин як кайфият қати одам гӯш мекунад ва мефаҳмад. ана ин роҳа мо пеша бурдагием ки аудиокитобҳо бояд чӣ кор кунем, тақдим кунем. дуввум, ҳоли муборизаи сахт рафсодааст. оиди бузургоҳ, бузург гирифтан. бузургоҳи моро гирифта истодан, шарм надошта, бедалелу беҳичи. аммо мо садҳо далел дорем. мо як нақшаи дигар дорем ки ҳанӯз мо наёфтем. ягу тарҷумони ба қуввате ки барои мо русӣ ҳамон тарҷума кунад ки русиву ба дигар забонҳо. то дирӯза дар бораи яқубе ки ба давлате ки чина гирифта буд, ягон кас намедонист. хеле бузургоҳ хеле зиёд дорем ки ҳатто мардум дар борааш тасаввурот надорад, аммо мебинем ки бегонаҳо дар бораашон гап мезананд ва мекунанд. мо инҳоро кӯтоҳ ба мардум фаҳмондана мо дар кор аст ки ин вазифаи мо аст. севум, дар бобати тарбия ҳам мо ғайр аз филм ҳатман вақт ҷудо мекунем ки як ролики кӯтоҳ дар бораи чӣ кунем, дар бораи пешрафти ҳамин ҷомеае ки барои мардум мебинем ки ба чӣ ниёз доранд, чӣ зиёдтар шуд, чӣ вайтар шуд, ба хотири пеши роша гирифтан мо кӯшиш мекунем. ва хаста ки шудаем, ҳатман истироҳатамонро дар куҷо мекунем? ҳатман дар муддати 2 моҳ 3 моҳ ё хонаи калонсолон меравем, ё хонаи ятимхона бо ятимон суҳбат мекунем. барои дигарон як ваи аст. ҳамин тавр лоиҳамон зиёд аст. леки ҳамаш ба ҳавас аст. ина намешад гӯем ки як кора парту як кора кун. не, инҳо бо як фикр парешон мекунад, ба кор бо зинда шуда бармегардем. Акай Диловар, охирон савола метем, баъд ба фикрам ба ҳамин ҷамъбаст мекунем, хулосамона мебарем. ана ҳозир як мавзӯи дигар, мавзӯе ки ҳама суратошон мебаранд, сурати блогерора. худмонам ҳамчун як блогерем, гарчанде ки ман реп мехонам, худат режиссёрӣ ва актёрӣ. ҳуҷҷат дорӣ яка налог ба қайд, патент? бале, таъриф нашавад. вақте ки эълон карда буданд, аввалин шуда ман вилояти Суғд, шаҳри Хуҷанд рафта гуфта будам ки ман омодаам. ва пас аз рафтанам ҳатто 3 моҳи дигар бо интизор шудем то ҳамон барномаҳоро барқарорӣ шавам. ман худам касбам андоз аст. ман андоз хатм кардагиам. андози иҷа? Не, ҳамон вилояти Суғд. баре дар қайд ҳастам ва худам намегузорам ки назди ягон кас. гарчанде ки мо аз блогерӣ дур шудем, қариб 2 сол меша. фақат кино хати овора аст. чама андозам 2 сол шид пайдо шудааст. ва чизи дигар аст ки ман рафта андоза гуфтагием ки кумитаи андоз ҳамон ҳар чӣ ки барои нафақаву чизо меравад ку ҳамонаш биед ман месупорам, то ки нагӯм ки фаъоли ҷомеа ки ҳастем, нагӯм ки ҳамин баҳс кардааст чӣ ба ин вай гапу чап нашавад. ман ҳамон чиза месупорам, аммо дигар корон куллан дар чӣ ҳастанд,
дар филм. ҳатто мешавад гоҳо ягон таблиғ мо аслан таблиғ намекунем. Агар мушоҳида гардид тамоман намекунем шумо вообще реклама. гоҳо мешавад ё шиносо ё ягон чиз ё роликҳо мешавад. Фақат гуфтам ки донед. ҳамин каналҳои мо дар оед накамаш қариб ним ҳазор зиёд видеоҳо ҳаст. тамошошо кунед. Дар дохилаш як видео пайдо кунед ки агар ба манфиати худамон бошад, яъне дар бурой худам ба манфиати худамон бошад, ман даст боло карда ҳар чӣ гӯед ва бигӯ ҳар чӣ кардем барои мардум кард. Ина аз рӯи миннат намегӯем, ба хотири ваиш. Баъд гуфтем ки ҳамин чиза мо меспорем то ки дигарон нагӯянд ки фаъоли ҷомеа асту накард. ва фикр намекунанд ки аммо масрафе ки мо дар ин корҳо дорем, бовар ки мумкин ки агар ки аз блогерӣ ё аз чиз агар ки масалан ана рафту 1000 сомон ё $1000 ёбем агар, аммо корҳое ки дорем, корҳое ки мекунем, роликҳои тарбиявӣ, чизе ки блог мекунем мебарем, ҳамин чизоро мо 10 баробари ӯ масраф мекунем. Актёрову вои боли чизое ҳаст ки чизоро одатар фармонде ки гуфтем шо ки ҳар чӣ ки бошад бешубҳа донед ки мо доимо паҳлӯ ҳастем. Ман касбам аст. Ман намехоҳам ки ҳамкасбони ман хор шаванд. худам андозчӣ ҳастам. дар ин бобат ҳамаш хуб аст, бе ягон шубҳа, ва доимо мо паҳлӯшон ҳастем. мегуфтем ки ҳар чӣ ки бошад, ҳатто тамоми мақомотҳоро ки чӣ ки бошад мо паҳлӯтон ҳастем, чӣ коррупсия, чӣ ҳар ролики таблиғотие ки лозим шавад. ва гоҳо мебинам ки дар чанд ҳазор сомон фалон таблиғ зан, чанд ҳазор, дар ҳамҷо ошкоро мегӯям ки бепул мекунем шон. баъдан масрафш кунам. Ман мебинам пули калон масраф мекунам. идеяҳои хуб аст. тамом ҳар касе ки бошад мо паҳлӯшон ҳастем. мақсади мо, ҳадафмон як аст ки як беҳбудие бар ин кишвар биёрем. андоза супоридан худаш аксарияти мардум мафҳуми мардуми оддӣ андозсупорандоне ана дарк намекунанд. ин андоза вақте месупорӣ нафақаи маълимо мешавад, нафақаи духтуро мешавад, пенсияи мусафидо мешавад, ана стипендияи талабое ки падар модар надоранд, ятимов, ятимхонао, ҳама ҳамин чиз буҷет ай андозе ки мо ту месупорем, соҳибкоро месупоранд, шумо чектона талаб мекунед, мегиред. ҳамин вақте шумо андоз месупоранд, мо авқот мехӯрем, чекмона талаб мекунем, ндси ҳамун мақсад ҳамун корхонаро ҳамун андоз аз арзиши левашоша мо месупорем. агар давлат чек монатиян, значит ҳам андози морам ҳамун чӣ мегирад. ва бигзор ки ҳама инсоф қатъи кор кунад. ва аз он ҷумла морам ака мо ҳам ранги худат любой ҳолатда худмона мисол меорем ки ҳам каса сахт нараса. ягон масъала оилавӣ боша худма мисол меорам. масъалаи таълим тарбия падар модар боша падар модари худма мисол меорам ки ба иззати нафси ҳеҷ кан нарасем. ва раҳмат ки акаҷон омаден, даъвати моро рад накарден. ва ма хела чизое ки шумо мегӯед мо ҳамун чизода мутобиқем ака. мо ҳам ана ягон масъалада намешем сархам пешам ка ҳами қати шоҳ гадо, қати фақир, қати бой, ҳама як хелем. ҳами иззат ҳурмат дар ҷои аввал каси моро ҳурмат кард, дувайно ҳурматиш мекунем. ва бигзор ки ҳами гапҳои моро ҳамчун чӣ мегӯянд, ҳамчун таҳқир, танқид қабул накунанд, ҳамчун ана як чизе ки ислоҳ шаванда, морам биган, мо ҳам кас мара бига ки фалон корта накун, ма қабул мекунам, мерам болошда фикр мекунам. барои ин қадар насиҳат одаморо калон мекунаву чӣ намекунам, беқадр намекунам. раҳмат ки омадин ака. дар охир ягон гап, ягон гуфтанӣ барои мардум, барои тамошобинои канали мо ки хеле фарматан мақсад формати одобии ки мосол суҳбате ки ба шеър баиша и хелиша якум формати ҳам хеле дар канали мо ҳам яй. аввалан ба ҳар тамошобине ки тамошо кард рафту агар дар нафсашон расида бошад узрхоҳӣ мекунад, чун ба узр пурсидан инсон паст намешавад. дуввум, муроҷиат карда мегӯям ки бисёр боэҳтиёт бошанд. ҳоло шабакаи иҷтимоӣ бисёр сахт қувваро гирифта истоданд. яъне ки бештари чизи мо аз рӯи интернет шуда. ёзам телефон аз дасти мо гиранд, одам гӯё ки девона мешавад. одат карданд ва ҳар чизашон аз рӯи ҳамон мекунанд. ҳатто кӯшиш мекунанд туяшонро, ҳатто тамоми чизашонро аз рӯи мебинанд ки чӣ гуна кард ки аз ҳамин чизо бисёр боэҳтиёт бошанд ки ин вақти худашонро самаранок истифода баранд. бовар кунед, ман ин чизоро гуфтанаша содда метовад, лекин инҳо бояд ба гӯши ақло мегӯям ки баъзан ба дохилашон эҳсос кунанд, ба дохилашон вай кунанд ки
هر چی میگیم به فایده شون میگیم، هر چی میگیم برای آینده میگیم، هر چی میگیم از تجربه دیگر کشورها میگیم که تا که ما به همون حالت ها نرویم، به همون حالت ها نرسیم. و من آشکارا میدونم که پگاه حتی سخن هم شاید شود که گویند که همون بود، چرا نگفت ما را؟ از همین سوال ها هم حتی ما گفتیمشان، یادداشتشان کردیم که بسیار احتیاطشان از شبکه‌های اجتماعی، فرزندای خودشان هم احتیاط کنند. این موضوع مفصل است لیکن کوتاه میگم، هر کس به خودش فهمد و خدا نگهبانشان. در حقشان از خدا دعا میکنیم که وعده خدا است که خدا میگوید هر کسی که به سوی من میگوید دست میبردارد دعا میکند، فریاد میکند، پروردگار شرم میدارد که دستش خالی برگرداند. پروردگاری که دوست می‌دارد، بخشاینده است و بخشیدن را دوست می‌دارد. هر گناهی نکرده باشند مردم بخشاینده است خدا که اصلاح شوند و هر چی به فایده ما است بدهد، هر چی بر ضرر است دور بگرداند. خدا همه ما را در پناهش نگاه دارد. سلامت باشین اکا. خوش آمد یوسف جان. ما بایستیم کم میخندیم در برنامه هیچی نخندیدیم و برادرو خوشرو برنامه را تماشا کنین. فکراتون حتما در کامنت‌ها بنویسین و در اکای دلوار بدروین بنویسین. فکراتون درباره کینوی سامونی بنویسین. یگان نمیدونم یک اون گپی خوب میگو، یک اون چیزی میگو که اکای دلوار میبینم میگه این بچه کیه، مثلا من میبینم و اون کسی گپی خوب مینویسم میدونم اکانت میبینم میگم کیه، یک میبینه افتونه که میگه که این امی رولی امی یک چی دارم اونجا لشکر از پاشون میگیره میبرد جمع میکنه، یک کنیخ در کارای برای میگه این بچه در کارای ما دادم میبینه سر بروته. برای هم خاطر کوشش کنین مردکای خوب شین، پدر مادر ارمت کنین، درساتون بخونید. اکثر طلبه مکتبی دیگه دلچی همش میشه. الله نگهبانتون. قصه مرغی سمندر پیشی من افسانه نیست، سرگذشتی مردمی پیچیده فریادی من است. اون که عمری مرده زندگی کرد و نمور، سوختن افروختن آیین اجدادی من است.